Мекунем. Шинобин. Меҳмон Қурбони Собир. Марҳамат, хони мо дорем. Ин гуна барномаҳое ки фарз кардем, як шӯр доранд, шавқ доранд, шӯхӣ аст. Ки ман хирси машаҳои худам аст. Пять? А, ничего другого нету? Ҳунарманди халқии Тоҷикистон Мастона Эргашева. Ман Ош, қурутоб. Ман аслан чойи кабуд менӯшаму агар қаҳва дошта бошед. Ишқ агар бе фарёди дили мо нарасад. Дидам ба сари кӯҳ Ма аз худам. Қаҳваро чолоб мекунанд ку, чолоб. Не. Камонро бароварду зӣ баркашид. Омадам, хонаи дилро чи чароғон кардам. Аз дараи Камаро анора овардане. Ручкаву қаламу дафтар. Устод, Голливуд даъват кунанд, чӣ мегӯед? Шумо коре кунед, ки Голливуда инҷа биёред. Паланга зинда ба зинда мехӯрам. Ҷодай ӯ паланг. Тинҷиву амонии мардуми сарбаланди Тоҷикистон аз сари мо ҳеҷ вақт дур нагардад.